салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. тангени фурӯшӣ ҳастем бародаро. Солиш 2012. сӯзишвориш газ, объём-мотор 1.6 тага, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин чӣ хеле ки мебинед, краскаш беҳад тоза бародаро. мотор, коробка ходовӣ шамсоза. гази бензин бародаро. газш кор мекуна, бензинш кор намекуна. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 38000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомила дорад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. Toyota Corolla ҳастай, Европа. Солиш 2008. сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. мошин гази бензине бародаро. гази Евро 4, мотор, коробка ходовӣ 100%. нав 3-4 моҳ пештар бародаро растамошка карагай. ҳуҷҷат ҳамаш қоидави, ягон расходи зиёдӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 89000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. варианти алиширам ҳастай. касоне мошинхар ҳастед ё ки мошини алишир дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra A ҳастай бародаро. Солиш 95. сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин састаниш беҳтарин нави бародаро. мотор, коробка ходовӣ соф, задагӣ пистагӣ надорад. 4 та баллони нави пачка дорад. 10 моҳ ҳуҷҷат. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 24 та мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. бародароне ки мошинхар ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед ва касоне мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбатии мо бародаро. трактори фурӯшӣ ҳастай, 475. солиш 2009. сӯзишвори дизел, ҳолаташ беҳтарин, ҳолати корида бародаро. плуг дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша 70000 сомон мега. яъне ки дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Сомончӣ. муомиларо дошта бародаро. касоне харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатии мо бародаро. Daewoo Nexia ҳастай. солиш 95. сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро бардоштагиай баронош даблои кандамондагиай. нарша 20000 сомон гуфта истодой. ягон харидори аниқ боша бо мега муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед
WhatsApp هم دارم، میتونی که طریق WhatsApp مراجعه کنی، معلومات پرتر دسترس کنی. Дигар мошини мо бародаро Opel Vectra B, яъне ки дути, солаш 96, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро краскаш нав, аккумулятораш нав, чихолҳои нав задагӣ, мотор коробка ходовой 100%, задагӣ писадагӣ надора, 4 та баллони 80%. Мошин састанаш бениҳоят хуб бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша 34500 мега. Ягон мошинхари аниқ бошад, биё мегӯям мошина ай пешбина, ҳай кина, махсус шавад, савдо мекунем назди мошинда. Бародароне ки аниқ харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.